сироҷиддин Аслов бо амри раиси ҷумҳури Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон вазири умури хориҷии кишвар таъин шуд. ӯ дар ин мақом ҳамрохон Зарифиро иваз мекунад. сироҷиддин Аслов солҳои ахир намояндаи доимии Тоҷикистон дар Созмони Милали Муттаҳид буд. дар Украина ҷонибдорони ҳамгароии кишвар бо Иттиҳодияи Аврупо дар майдони истиқлоли шаҳри Киев ҷамъ меоянд, то ба сарпечии ҳукумат аз имзо накардани созиши ҳамкорӣ бо Иттиҳодия эътироз кунанд. андаки дуртар аз онҳо ҳазорон ҷонибдорони раиси ҷумҳур Виктор Янукович, ки ба ивази робитаҳои зичи иқтисодӣ аз Иттиҳодияи Аврупо кӯмаки молиявӣ хостааст, гирди ҳам омаданд. дар шаҳри Пешовари Покистон созмонҳои бунёдгароии сиёсӣ алайҳи зарбаҳои ҳавопаймоҳои бесарнишини амрикоӣ ба манотиқи қабоилнишин намоиши эътирозӣ доир карданд. яке аз ин гурӯҳҳо, Шӯрои дифоии Покистон, ҳамчунин ба ҳамкории Исломободу Вашингтон ва ҳузури низомиёни амрикоӣ дар Афғонистон эътироз баён кард. дар шаҳри Қарочии Покистон бошад пайвандони афроди дар вилояти Балоҷистон ғайбзада ва рабудашуда як лагери эътирозии худро таъсис дода гуфтанд, ки ин одамрабоиҳо кори дасти нерӯҳои амниятии кишвар аст. додгоҳи олӣ аз ҳукумат ва нерӯҳои амниятӣ хост барои пайдо намудани афроди ғайбзада ва рабудашуда иқдом кунанд. дар шаҳри Остона, пойтахти Қазоқистон, имомхатиби бузургтарин масҷиди кишвар, масҷиди Нур изҳор намуд, худи Аллоҳ таоло мехоҳад ки мусалмонҳои қазоқ раиси ҷумҳур Нурсултон Назарбоевро эҳтиром кунанд. Назарбоев таи 4 асри ахир раҳбарии ин кишвари Осиёи марказиро бар дӯш дорад. ва дар осорхонаи таърихии шаҳри Бишкек, пойтахти Қирғизистон, намоишгоҳи кӯлоҳҳои занонаи миллӣ Эличек ифтитоҳ шуд. дар ҳар вилоят занҳо эличеки вижаи худро доранд, ки аз дигар манотиқи кишвар фарқ мекунад. созмондиҳандагони намоишгоҳ барои эҳёи кӯлоҳҳои занона аз аксҳои қадима ва асноди осорхона истифода бурданд.